Ба андешаи шумо, чӣ давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонро водор сохт, ки ба сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун иқдом гиранд? Баъд аз барҳам хӯрдани Иттиҳоди Шӯравӣ ва ҳамзамон аз ҳалқаи ягонаи энергетикии кишвар баромадани кишварҳои ҳамсоя, дар фаслҳои тирамоҳу зимистон дар Тоҷикистон мушкилиҳои зиёд барои таъмин намудани аҳолии кишвар бо барқ ба миён омад. Ва ҳамзамон, новобаста аз оне ки кашмакашиҳои зиёд баъд аз ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар дохили худи кишвар буд, ва Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон барои пешрафти ҷумҳурӣ, барои пешрафти иқтисодиёти мамлакат стратегияҳои мамлакатро муайян намуданд ва қабул намуданд, ки ин се стратегия буд. Яке аз ин стратегияҳо ин баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ ва ҳамзамон яке аз стратегияҳои асосӣ ин расидан ба истиқлолияти энергетикӣ буд. Ва дар доираи ин бо ташаббусҳои ва кӯшишҳою заҳматҳои шабонарӯзии Пешвои миллат марҳила ба марҳила Тоҷикистон барои расидан ба истиқлолияти энергетикӣ кӯшиш намуда истодааст. Дар ин ҷода имрӯзҳо зиёда аз 27 лоиҳаҳои соҳаҳои энергетикӣ амалӣ гашта истодаанд, ки зиёда аз 8 миллиард сомониро дар бар мегирад. Ва новобаста аз он ки мо нерӯгоҳи барқии обии Сангтӯда 1-ро бо иқтидори 670 мегаватт ба истифода супоридем, нерӯгоҳи барқии обии Сангтӯда 2-ро бо иқтидори 220 мегаватт ба истифода додем ва бисёр нерӯгоҳи хурду миёнаро ба истифода супурдем, новобаста аз ин, чӣ хеле ки ҷаноби олӣ таъкид намуда буданд, бе сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун расидан ба истиқлолияти энергетикӣ мушкил аст. Ва бинобар ин ҳукумати ҷумҳурӣ таҳти роҳбарии Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтанд, ки нерӯгоҳи барқии обии Роғунро сохта ба истифода диҳанд. Албатта, барои ин хеле мушкилиҳои зиёд буд, лекин мо имрӯз дар арафаи ба истифода супурдани чархи аввали нерӯгоҳи барқии обии Роғун истодаем. Ва ин, албатта, кӯшишҳои зиёди Пешвои миллат аст. Ва аз ҳама муҳим он аст, ки вақте ки мо нерӯгоҳи барқии обии Роғунро пурра ба истифода месупорем, пеш аз ҳама таъминияти сатҳи зиндагии мардумро беҳтар мекунем ва иқтисодиёти мамлакат пеш меравад, ки беҳуда ҷаноби олӣ нагуфтанд, ки Роғун ин ҳаёту мамоти Тоҷикистон аст. Умуман, мушаххасан гуфта метавонем, ки нақши Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун чӣ гуна аст? Ман ҳамчун сарвазир не, ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон гуфта метавонам, ки агар кӯшишҳои Пешвои миллат, бузургии Пешвои миллат, ҷасурии Пешвои миллат агар намебуд, мо имрӯз умуман дар бораи Роғун, на танҳо сохтмони Роғун, умуман дар бораи Роғун ҳарф зада наметавонистем. Барои он ки мо ҳоло намедонистем, вақте ки Роғунро оғоз намудем, маблағро чӣ хел дарёфт мекунем, чӣ хел фаъолият мекунем, барое ки медонем, ки бюҷети ҷумҳурӣ дар кадом ҳолат буд. Ва ин ҷидду ҷаҳди пеш аз ҳама роҳбари давлат ва далерию шуҷоатии роҳбари давлат буд. Шумо хуб медонед, ки барои оғоз намудани нерӯгоҳи барқии обии Роғун, умуман нерӯгоҳи барқии обии Роғун солҳои 78 таҳия шуда буд ва пас аз он баъд аз тарафи институти лоиҳакашии Ташгидропроект он лоиҳакашӣ шуда буд. Ва баъд аз ҳодисаҳое ки ба истиқлолияти давлатӣ мо расидем, корҳо дигар идома наёфтанд. Аз соли 2007 мо корҳоро дар нерӯгоҳи барқии Роғун идома бахшидем ва дар вақти Оғоз намудани корҳо ҷаноби олӣ ва ҳукумати мамлакат ба Бонки Умумии Ҷаҳонӣ муроҷиат намуд оид барои баргузор намудани баҳодиҳии техникии иқтисодӣ ва инчунин барои баҳодиҳии таъсири экологӣ ва иҷтимоӣ, ки аз тарафи Бонки Ҷаҳонӣ ин дастгирӣ ёфт ва як дар сатҳи байналмилалӣ барои чунин баҳодиҳӣ ва барои бардоштани нофаҳмиҳо консорсиум, яъне озмун эълон намуданд ва дар ин озмун консорсиуми Фаронса ғолиб омад ва мушовирон муайян намуданд ва мушовирон барои баҳодиҳии ин ду қисмат оғоз намуданд ва ин корҳо муддати 4 сол идома ёфт ва дар муддати 4 сол мо дар Роғун дигар корҳоро ба итмом расонида натавонистем. Ва аз ҳама муҳим он аст, ки дар муддати ин 4 сол, вақте ки тамоми мушовирон, мушовирони байналхалқӣ корро фаъолият намуданд, дар маҷмӯъ дар охир онҳо ба хулоса омаданд, ки аз нигоҳи чӣ экологӣ, чӣ иҷтимоӣ, аз нигоҳи техникӣ ва иқтисодӣ Роғун манфиатовар аст ва он манфиатовар на танҳо барои Тоҷикистон, балки барои минтақа аст. Ва аз ҳама муҳим он аст, ки мо тавонистем яке аз сатҳҳои баландтарин дар ҷаҳон бо баландии 335 метр ва бо тавонии 3600 мегаватт барои сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун ҳимоя намоем ва ин масъала дастгирӣ ёфт. Дар оғози сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар аҳди Шӯравӣ, солҳои 78-ум, тавре ки шумо қайд кардед, зиёда аз 300 ширкату иттиҳодияҳои давлатҳои Иттиҳоди Шӯравӣ дар корзори Роғун ҷалб шуда буданд. Ва умуман, ки мо давлати тозаистиқлол будем, ин кардани имконияту иқтидорро надоштем. Чӣ гуна Тоҷикистон тавонист, ки дар танҳоӣ дар бунёди сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун муваффақ гардад? Пеш аз ҳама, чӣ хеле ки ман гуфтам, ин иқдомҳое, ки аз тарафи Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон шуда буд оиди сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун, ва ҷаноби олӣ борҳо дар баромадҳои худ таъкид менамуданд, ки бе сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун мо ба истиқлолияти энергетикӣ, мо барои таъмин намудани сатҳи зиндагии мардум, мо барои Тоҷикистонро мубаддал гаштан ба яке аз давлатҳои пешрафта ва тараққӣ карда ғайриимкон аст. Барои ҳаминам тамоми масъалаҳо доир ба сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун ҳама вақт дар ҳама сатҳҳо баррасӣ мешуданд. Ва сар карда аз соли 2007-ум, чӣ хеле ки ман гуфтам, ва соли 2010-ум, вақте ки аз тарафи мушовирон баҳодиҳӣ оиди мусбӣ арзёбӣ намудани ин сохтмон шуда гузашт, ҳукумати мамлакат тамоми чораҳоро барои пешрафти ин иншоот оғоз намуд. Ва аз ҳама муҳим, дар ин ҷода роҳбари давлатро мардуми Тоҷикистон дастгирӣ намуданд ва бо иқдомҳои шоистаи Пешвои миллат ва дастгирии мардуми Тоҷикистон мо тавонистем корҳоро оғоз намоем, идома бахшем. Ва аз ҳама муҳим, дар ин муҳлат барои пешрафти корҳо аз худи бюҷети мамлакат маблағҳо ҷудо гардиданд ва мо тавонистем марҳила ба марҳила ин корҳоро ба итмом расонем ва наздик биёрем. Муҳим он аст, ки пеш аз ҳама мо барои ҷаноби олӣ ва вазифагузории ҷаноби олӣ дар назди тамоми мутасаддиён, сохтмончиён он буд, ки Роғун бояд бо сифати баланд сохта ба истифода дода шавад. Дар Роғун бояд таҷҳизотҳое бошад, ки садсолаҳо барои мардуми тоҷик хизмат намояд. Ва таҷҳизотҳое, ки имрӯз дар Роғун васлу насб шудааст, таҷҳизотҳои сатҳи ҷаҳонӣ, аз сатҳи аврупоӣ аст. Ҳамин таҷҳизотҳо аз давлати Аврупо оварда расонида шудааст, махсусан доир ба сохтмони дастгоҳи пӯшидаи тақсимкунандаи элегазӣ. Мо дар ин муддат на танҳо таҷҳизотҳое аз хориҷа, балки озмун гузарондем. Лоти ду, яъне ки лоте, ки садди асосиро бояд сохта ба истифода додан, ба зиммаи дар озмун ғолиб омад ширкати италиявии Салини Импреджилио. Ва ҳозир зиёда аз 80 ширкатҳо дар нерӯгоҳи барқии обии Роғун фаъолият менамоянд бо зиёда аз 21 ҳазор кормандон ва мутахассисони таҷрибаи хеле баланд. Аз ин қариб 17 ширкатҳо аз хориҷи кишвар ҳастанд ва махсусан аз Аврупо ҳастанд, аз қариб аз тамоми давлатҳо ҳастанд. Ва хурсандиовар он аст, ки мутахассисони тоҷик кор карда истоданд ва таҷрибаи хеле бой доранд, зеро онҳо дар ҳатто сохтмонҳои нерӯгоҳи барқии обии Норак, Сангтӯда-1, Бойғозӣ, Сангтӯда-2 ширкат варзиданд, иштирок карданд ва таҷрибаи хеле кофӣ доранд. Муҳтарам Қоҳир Расулзода, оё метавон гуфт, ки нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар баробари ҳалли мушкилоти дохилии Тоҷикистон метавонад ҳамчунин дар ҳалли мушкилоти минтақавии марбут ба об, энергетика ва экология нақш гузорад? Албатта, мо пеш аз ҳама дар вақти таҳия намудани лоиҳа ва аз сари нав дида баромадани лоиҳа тамоми масъалаҳоро омӯхта баромадем. Ва пеш аз ҳама Роғун ин на танҳо барои худи Тоҷикистон, чӣ хеле ки ман гуфтам, балки барои минтақа хизмат менамояд. Ва худи ҷаноби олӣ ҳам таъкид намуда буданд, ки Роғун бояд садсолаҳо барои на танҳо мардуми Тоҷикистон, барои мардуми минтақа хизмат намояд ва фақат фоида биёрад, на балки зарар. Ва имрӯз, ки дар тамоми ҷаҳон масъалаи энергияи сабз ё иқтисоди сабз ба миён гузошта шудааст, то ҳатто дар Созмони Милали Муттаҳид ин масъалаҳо якчанд маротиба баррасӣ намуданд, муҳокима карданд. Ва аз нигоҳи иқтисоди сабз, энергияи сабз, ин сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун аст, ки аз нигоҳи экологӣ аз ҳама тозатарин ба ҳисоб меравад ва аз нигоҳи манфиатовар барои тамоми минтақа хизмат менамояд. Идомаи корҳои сохтмонӣ дар ин нерӯгоҳи бузурги аср чӣ гуна хоҳад буд ва марҳилаи анҷоми пурраи он кай ба нақша гирифта шудааст? Чӣ хеле ки ман гуфтам, мо дар арафаи ба истифода супурдани чархи аввали нерӯгоҳи барқии обии Роғун истодаем, ки ин дар мади аввал то 100 мегаватт барқ дар фасли зимистон таъмин намояд, дар фасли тобистон аз ин зиёдтар. Ва як чизи дигарро ман қайд карданӣ ҳастам, ки вақте ки ҷадвали корҳои нерӯгоҳи барқии обии Роғунро аз тарафи мутахассисон, мушовирон, барое ки мо барои пешрафти корҳои нерӯгоҳи барқии обии Роғун мушовирони байналмилалиро интихоб кардем, озмун гузаронидем, интихоб кардем, яъне ки мушовирон якҷоя бо мутахассисон ва роҳбарияти Роғун ҳамкорӣ доранд ва то охири ба истифода супоридани нерӯгоҳи барқии обии Роғун онҳо корҳоро идома медиҳанд. Ва ин мушовирон як консорсиум аст аз Фаронса, аз Итолиё, яъне аз давлатҳои Аврупо ҳастанд ва онҳо баҳои ҳақиқӣ медиҳанд. Вақте ки мо якҷоя бо Бонки Ҷаҳонӣ, мушовирони Бонки Ҷаҳонӣ, бо мушовироне ки интихоб намудем ва худи мутахассисони нерӯгоҳи барқии обии Роғун барои ба истифода супоридани чархи аввали нерӯгоҳи барқии обии Роғун мо ҷадвали корӣ тартиб додем. Ва ин ҷадвали корӣ бояд чархи аввал соли 2019, охири соли 2019 бояд ба истифода диҳем. Вақте ки дар Шӯрои нозирон мо ин масъаларо дида мебаромадем бо ҷаноби олӣ барои мувофиқа, мо вақте ки дар назди ҷаноби олӣ будем, ман барои чӣ ин чизҳоро гуфта истодам, то он дараҷае ки ҷаноби олӣ мутахассис ҳастанд, роҳбар, бузургии як роҳбар. Ва бинед, ки як роҳбар иқтидору тавоноӣ то чӣ андоза бо тамоми вуҷудашон чӣ аст дар Роғун, ҳам аз нигоҳи энергетикӣ, ҳам аз нигоҳи ташкилӣ, ҳам аз нигоҳи мутахассиси геологӣ, ҳама чизро медонанд. Яъне ки то он дараҷа ҳам аз ҷиҳати молиявӣ пурра омӯхта баромадам. Вақте ки мо гуфтем, ки соли 2019 чархи аввал бояд ба истифода дода шавад, гуфтанд: «Ҷадвала назди ман монедон, ман омӯхта мебарам». Баъд аз чанд лаҳза даъват намудам ва гуфтанд, ки соли 2018 бояд ба истифода диҳед, соли 2018 охири сол, моҳҳои ноябр. Ҷадвал ба дигаргунӣ, тағйирот ворид намуданд ва мо дар ҳайрат будем, ки ҳама ки чӣ тавр мо бояд инро ба соли 2018 ба истифода диҳем. Лекин дастгирии ҷаноби олӣ, сафарҳои пайдарпайи ҷаноби олӣ ба нерӯгоҳи барқи обии Роғун тамоми мутахассисон, тамоми кормандонро бисёр ба рӯҳи як баланд ҳидоят намуд ва аз ҳама тараф, ҳам чи аз нигоҳи молиявӣ, чи аз нигоҳи муҳандисӣ, чи аз нигоҳи таъмин намудани таҷҳизоти замонавӣ ва ғайр аз ин. Имрӯз мо гап дар бораи чархи аввал рафта истодааст. Ин чархи аввал маънои онро дорад, ки мо дастгоҳи пӯшидаи тақсимкунандаи элегазиро пурра ба итмом расондем, яъне ки он барои шаш агрегат хизмат менамояд. Мо аз ҳама муҳим он аст, ки бо дастгирӣ ва ҳидояти бевоситаи ҷаноби олӣ ва кӯшишҳои он кас мо хати барқии 500 киловолта аз Душанбе то Роғун ба итмом расонидем, ки дар оянда дигар барои шаш агрегат фаъолият менамояд. Ва он ҳидояти ҷаноби олӣ ва он талабот ва он истодагарӣ ва серталабии ҷаноби олӣ буд, ки мо имрӯз ба ин рӯзҳо расида истодаем ва чархи аввалро ба истифода медиҳем. Ва дар оянда мо кӯшиш ба харҷ менамоем, ки мо боз се лоти дигар дорем, ки лоти якум ин барои асосан таҷҳизотҳои механикию электромеханикӣ, электрикӣ, ва лоти сеюм ин соҳили рости дарё аст ва лоти чорум соҳили чап аст, ки иншоотҳои асосӣ дар он ҷо ҳоло бояд сохта ба истифода диҳанд. Ва фикр мекунам, ки озмунҳо ҳоло идома доранд ва бо он ҷадвали корие, ки тасдиқ шудааст, марҳила ба марҳила мо ба истифода додани чархҳоро, агрегатҳои Роғунро таъмин менамоем. Сади асосӣ, сади аввала бояд то сатҳи 1065 метр бардошта шавад барои фаъолияти чархи аввал ва барои ин, барои корҳои зидди полоишӣ бо геомембранаҳо мустаҳкам карда шудаанд. Сади марҳилаи дуюм то сатҳи 1110 метр бояд бардошта шавад, ки ин бо ядро, мо бибинем, ки ядро, қисмати ядро бо муму бетон омода карда шавад ва марҳила ба марҳила қисмати садҳо то 1300 метр бардоштан лозим аст. Умуман, ба итмом расонидани пурраи иншооти пурраи нерӯгоҳи барқии обии Роғун мувофиқи ҷадвали пешниҳодшуда то соли 2029 аст, яъне ки марҳила ба марҳила мо бояд онро ба истифода супорем. Ва албатта мо боварии комил дорем, ки ҳукумати мамлакат таҳти роҳбарии Пешвои муаззами миллат ба он супоришҳои роҳбари давлат, ки дар назди сохтмончиён гузошта шудааст, дар назди Шӯрои нозирони нерӯгоҳи барқии обии Роғун гузошта шудааст, дар назди Ситоди ҷумҳуриявии нерӯгоҳ гузошта шудааст, албатта амалӣ мегардад. Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар як суҳбат бо доираи васеи намояндагони васоити ахбори омма таъкид намуда буданд, ки Роғун дар баробари нақши бузургаш дар таъмини энергетикии мамлакат ҳамчунин метавонад умри Норакро садсолаҳо зиёд намояд. Яъне чӣ гуна? Барои умри Норакро зиёд намудан, чӣ хеле ки шумо медонед, вақте ки обҳои мо сел ҳам мебиёд, борон боришот ҳам мешавад, яъне ки оби тоза, вақте ки об меояд, ҳатман тақсим мешавад, яъне ки он гилу хоку вай обанборро зер мекунад, ки сатҳша баланд. Барои ҳаминам вақте ки Роғун мешавад, мувофиқи ҳисобу китоби мутахассисо, то умри Норака то 150-200 сол мо зиёд мекунем. Яъне ки умуман нерӯгоҳи барқии обии Роғун бениҳоят хизмати беназир дорад барои умуман минтақа ва халқи Тоҷикистон. Ва аз ҳама муҳимаш, чӣ хеле ки ман гуфтам, мо пеш аз ҳама иқтисодиёти мамлакат хеле ва хеле баланд мегардад, корхонаҳои саноатӣ хеле зиёд мегардад, сатҳи зиндагии мардум бениҳоят баланд мегардад ва ҷойҳои корӣ таъсис дода мешавад. Барои ки чӣ сармоягузор имрӯз ба Тоҷикистон агар хоҳиши омада фаъолият кардан дошта бошад, пеш аз ҳама таъмини энергияро талаб мекунад. Барои ҳаминам барои мо Роғун, чӣ хеле ки бори дигар такрор шавадам, ҷаноби олӣ гуфтанд, ҳаёту мамоти Тоҷикистон аст, ояндаи дурахшони Тоҷикистон аст. Ва ман боварии комил дорам, ки он рӯзҳои дур нест, ки нури хиради пешвои миллат ба нуре, ки мардуми тоҷик даҳсолаҳо интизор буданд, мубаддал гашта, ба ҳар як хонадони тоҷик гармӣ, равшанӣ, эҳтиром ва эҳсоси беохири пешвои миллат дастрас мекард. Метавонем гуфта, ки нахустин киловаттҳои нерӯи барқи дар Роғун истеҳсолшуда ба куҷо интиқол меёбад ва ки аз муштариёни аввалини ҳамин нерӯгоҳи барқи обии Роғун хоҳанд шуд? Чӣ хеле ки ман қайд намудам, мо барои чархи аввалро ба истифода додан пеш аз ҳама бояд хати баландшиддати 500 киловолтаро сохта ба истифода диҳем ва мо ин корро ба итмом расондем. Яъне ки хати баландшиддати интиқоли барқ аз Душанбе то Роғун омодаи кор аст ва аз тарафи ҷаноби олӣ ба истифода дода мешавад. Ва нури Роғун аввал ба шаҳри Душанбе, яъне ки аз шаҳри Душанбе ба тамоми ҷумҳурӣ, мо дар шаҳри Душанбе вобаста ба тамоми халқаи ягона дар дохили Тоҷикистон пайваст аст. Яъне ки ба ҳар як хонадони мардуми тоҷик рӯзи ба истифода додани чархи аввал ба ҳар як хонадони мардуми тоҷик равшанӣ дастрас мегардад. Саломат бошед, муҳтарам Қоҳир Расулзода. Мо боварӣ дорем, ки дар идомаи корҳои сохтмонии нерӯгоҳи барқи обии Роғун мардуми Тоҷикистон бо роҳбарии пешвои муаззами миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муваффақ мегарданд ва рӯзи пурра ба кор андохтани нерӯгоҳи барқи обии Роғун барои мардум боз ҳам наздиктар мегардад. Ба шумо барори кор ва муваффақиятҳои беназир таманно дорем. Ташаккури зиёд, ба шумо низ барори кор хоҳонем. Саломат бошед.